ҳамада салом дӯсто, обуначиё ва ҳамчунин обуначиёи Коля Тоҷик, ки бо чунин исм маъруф буд дар шабакаҳои иҷтимоӣ ва номи аслиш Ҳоҷи Комрон. Мутаассифона ба гӯши мо ҳамин хабар расид, ки мин баъд мо танҳо метавонем номи ӯра ҳамчун Раҳматӣ бигирем. ҷанозаи бародармон Ҳоҷи Комронро хондем. дар ин видео ягон хел таблиғ реклама намешавад дӯстон, чунки аз ин видео ба ман ягон фоидае нараса. Танҳо мехостум суҳбат кунам каме дар ҳамин мавзӯъ дар асоси дархостҳои шумо, чунки ин мавзӯъ нестае, ки як хабаре нестае, ки ба як кас бирасониш ё ин ки ба як кас расондан хоҳиш дошта бошӣ, чунки хабари бадае. Бо вуҷуди ин менависам бародаро, ки дар бораи ҳамин масъала суҳбат кунам. бародарони азиз, ман дар ин масъала чӣ метавонам суҳбат кунам? Албатта ман намехоҳам, ки дархости шуморо рад кунам, лекин чӣ суҳбат мекунӣ дар ин ҳолат? Танҳо як чиз гуфта метавонем: аллоҳ раҳмат кунаш, шоистаи ҷаннат боша, ҷоша ҷаннат куна ва ҳар як хайру хубиёе ки кардагӣ буд дар ин ҳаёт, гуноҳоша пӯшона, гӯша пурнур куна. Ба тамоми наздикош, ба волидайн, зану фарзанд, ки чӣ гуна шумо медонед серфарзанд буд, сабри ҷамил. Бале мо мегӯем, ки аз марг набояд ғамгин шавем. яъне наздикмон аз даст додем, набояд ки мо ғамгин шавем. Бале ин гап дурустае, ки ҳар як фарде ки ба дунё меояд, дар вақти ба дунё омаданаш тааллакай бояд, ки ба марги ӯ омода бошӣ. яъне ки ба дунё омадан ин маънои онеро дорад, ки ин шахс мемира. Ин як чизе ҳастае, ки мо аз ин грехта наметонем. Бале ин чиза мо бояд қабул кунем, лекин ҳаракат кунем, ки ин гапа шумо ба тифлои ин шахс бифаҳмонед, яъне ки ба зану фарзандаш фаҳмонед, ба падару модараш фаҳмонед. волидайн хай албатта, ки синни солшон калонтар аст, мефаҳманд. волидайн фарзанда аз даст метиҳанд. Чӣ гуна дар видеои пешина гуфтем, ҷанга таблиғ накунед, то ки волидайн фарзанд аз даст натаҳанд, ва ё ин ки фарзандо падар аз даст натаҳанд, ва ё ин ки ҳамсар шавҳараш аз даст натиҳад. ва ин ҳодиса маҳз ҳамин корае, ки бояд мардум равшанфикр шаванд, дурандеш шаванд. Бале дӯстон, маргу зиндагӣ дар дасти Аллоҳай. Чӣ гуна мемирӣ, кай мемирӣ ва дар куҷо, ҳамаш дар дасти Аллоҳай. банда чӣ? Банда танҳо метавонад сабаб шавад. дуруст? яъне ки мо ҳеҷ вақт набояд бигӯем, ки мо наметавонем ягон коре кунем дар ин масъала. ва мисли ҳамон мисоле, ки дар видеои пешина гуфтам, наметавонӣ бигӯӣ, ки тақдири ман дар дасти Аллоҳай, рафта аз ҷар бипарӣ ва интизор шавӣ, ки зинда мемонӣ. намепарӣ ку. яъне ки ин сабабҳое ҳастае, ки албатта мо метавонем, ки фикр кунем дар ин бора. мо метавонем, ки интихоб кунем, ки ҷанг равем ё наравем. мо метавонем интихоб кунем, ки таблиғ накунем ҷанга ба мисли ин блогеровори. мутаассифона бисёр ҳастанд чунин хабарҳо. ҳатто як бародари дига ҳам муроҷиат кардагие, ки бародарша ба мисли ҳамин Раҳматии Комрон, Ҳоҷи Комрон, аз маҳбас ба ҷанг бурдагиянд ва аллакай муддати чанд моҳ мешавад, ки бедарак аст. насиб боша дар ин мавзӯъ ҳам гап мезанем, чунки дархост шудагие, ки гап занем. чӣ гуна ки шумо медонед бародаро, вақтҳои охир ман видео накардаистам, лекин бо вуҷуди ҳамӣ чӣ гуна мебинен дар ин видео ма ягон рекламам ягон чиам намемонам, барои фоидаи мане. ба хотире ки чӣ қадаре ки боша ман имконият дорам ба гӯш бирасонам, мумкине ки ҳамин суханои ма ба ягон фарде, ба ягон шахсе, ки дар чунин интихоб боша, ё ин ки фикр кардааиста боша, ки мара миллион ваъда мекунанд, мара шаҳрвандии Русия ваъда мекунанд, равм ё ин ки наравм, мумкине ки ҳамин суханои ма ба гӯши ӯ ҳамин гуна таъсире расонад, ки аз амирааш баргарда. танҳо ба ҳамин хотире чӣ гуна ки шумо мебинед банда мирандае. мумкине рӯзе шавад, ки ба мисли Раҳматии Ҳоҷи Комрон номи мо ҳамин хел раҳматӣ шавад. ва мумкине ки ягон амалҳое ки кардем ба хубии як фард буд, мумкине ки дар охират чӣ пӯшандаи гуноҳҳои мо шавад. танҳо ҳамине. хеле ҳам миқдори зиёди мардуми муҳоҷир дар Федератсияи Русия ҳастанд бародаро, хеле ҳам. ва дар маҳбасҳои Федератсияи Русия ҳам хеле ҳам шумораи зиёди муҳоҷирони тоҷик аст. ва вақтҳои охир чӣ гуна аз барномаи пешина дарак дорен, пас тава мекунанд, то ин ки айбдор кунанд ва баъдан маҷбур ба ҷанг баранд. эҳтиёт бошед дар ғарибӣ. ва чӣ қадаре ки ман бугум нагум, ҳар як одам фикри худша дора. ва як вақт ман гуфтагӣ будам, ки баъзе аудиторияи
ютуба хотираш мисли хотираи моҳии аквариум барои чӣ хотире ки фаромӯш мекунанд. Лекин шумо бародаро чизҳои муҳима набояд фаромӯш кунед, ки чӣ гуна ма дар аввал гуфтам, марг дар дасти Аллоҳай, банда танҳо сабаб шуда метавонад. Ва дар ҳамин кор сабабгор шумо ҳеҷ вақт фаромӯш накунед ин ду шахса. Ҳеҷ вақт фаромӯш накунед. Чунки ин ду шахс агар фоидаи ҷайб нигоҳ намекарданд, аз тақдир нигоҳ кунем, рӯзи марги Комрон ҳамин рӯз мебуд, бигузор ки ино намешиданд. Лекин факт, далил оне ҳастае ки маҳз ҳамин сабаб ино шиданд. Ва барои як хотиррасон кардан раҳматира ма як каме садоша мемонам. шумо як бор гӯш кунед ки чӣ мегӯяд. бобоҷон болои ҷойнамоз мебурад, то баба гира фаҳмидӣ мега падарҷон, то барои мо падарӣ, агар 1 миллион медодан, ҳоли ма 12 мемирад. Чунин миқдор маблағ аллакай ҷамъ кардаги буданд ин ду шахс. Лекин ба хотири гӯшначашмишон, ба хотири чӣ қадаре ки боша мо ҷамъ кунем ба худмон, дар байн маблаға обулой кардану ин бача ба маҳбас афтид. Маҳбас афтидани ҳоҷи Комрон барои ино хуб буд, чунки аз суроғу пайи маблағ ҳеҷ кас дига гап намезанад. Ва барои ино хубтар буд ки чӣ қадар зудтар раҳмати ҳоҷи Комрон тир хӯрад. Ва ин хабаре ки имрӯз ба гӯши мардум расид, ин хабар тезтар бирасад, чунки ҳеҷ кас дига аз пайи суроғи маблағ нашавад. ин суханони ман нест бародаро, ин суханони худи раҳматии ҳоҷи Комрон аст, ки агар ки медодан маблаға ҳоҷи Комрон дар озодӣ буд. Ина шумо медонед, суханои ман нест, суханои худи ҳоҷи Комрон аст. маблағеро ки мардум ҷамъ кард маҳз барои ҳамино. Лекин шумо медонед чӣ гап шид бо ин маблағ ва чӣ шид сабаби оне ки мо мегӯм мо бандаҳо сабаб мешем. Ва ҳана ҳамин сабаба нигоҳ кунед, чӣ шид сабаб ки ин одам ба ҷанг афтод. яъне ки аз дунё гузашт ба хотири оне ки сабаб ҷанг. ба ҷанг афтод ба хотири оне ки маҳбас. А маҳбас намешид агар ки маблағи ҷамъ кардаи ҳар яки шумо ба ҷои лозима дар вақти муайян шуда мерасид. Лекин барои чӣ нарасид? Барое ки чӣ? Банда танҳо сабаб шуда метавонад, дуруст? Бале, ана ҳамин танҳо сабаб ин ду шахсанд. Алло нигаҳбонтон боша бародарое ки дар ғарибӣ ҳастен. Худтона нигоҳ кунед. Ина ино дугонаҳои арӯсворӣ дар рӯи экран мебароянд, қатор мешаванд. Инаш аз аввали видео то охири видеоро ягон сухан намекунад. ҳам то баромадаи то ин ки бинанша барои намоиш. Лекин вақте ки хабари марги шахсе шид ки сабабгорш худи ҳамино шиданд, имрӯз хапанд. дар вақти пул ҷамъ кардан ба туалетни бумага оби дида тоза кардан гӯё ки барои Комрон, имрӯз оби дидашон ба фикрам ки он вақт бисёри бад гиристанд, чунки қоқ шудай, то ки видео кунанд як бори дига туалетни бумага бигиранд. Не, чунки ин гиря маблағ ҷамъ намекунад, а он маблағ ҷамъ мекард. ҳақиқат ҳамин аст бародаро. алло нигаҳбонтон боша бародарое ки дар ғарибӣ ҳастен. чӣ мушкиле ки болотон наёя, чӣ қадар маҷбур ки нашен, ба ҳамаи ҳамин мушкилиҳо, ба ҳамаи ҳамин заруриятҳо нигоҳ накарда, ҳеҷ вақт розӣ нашен барои ҷанг рафтан. ҳеҷ вақт. чӣ ваъдаҳоятон ки накунанд, чӣ миллионҳое ки нагӯянд. Миллионҳои шумо дар назди зани фарзанди шумо ҳеҷае, вақте ки шумо худтон дар болои сари онҳо набошен. Ва ҳатто баъди хабари марги шумо ӯ миллионҳо ба мисли як заҳр талх мешаванд. ман фикр намекунам ки ҳатто бе луғмаи пур аз ғам дар гулӯҳ он миллионҳоро зану фарзанди шумо ва ин ки волидайни шумо хӯрда бутонанд. барои ҳамин дурандеш бошен, фикри дароз кунен. камтар вақт шава вақт ҷидо мекунам дар бораи ин бародари дигаре ки бародараш ба ҷанг рафтагия ва беному нишонаи чанд моҳ шуд видео мекунам. аз дохили ҳамон ҷое ки чӣ гуна хоб мераванд, чӣ гуна ба ҷанг мераванд, ҳамаша аз дохил видео кардагия ма дар шумо нишон медиҳам. танҳо ба хотири чӣ? Ба хотири оне ки ҳаст таблиғ, яъне ки реклама, ки шуморо рӯҳбаланд кунанд, як мотиватсияшро бираен. чунин таблиғҳо дар каналаи ин ду шахс мешавад. инайра шумо мешиносен ҳамчун бобои лангарӣ, ман лангулиш мегӯм, инаиша бобоҷон 88, ма момаҷон 99 мегӯмша. таблиғ барои рӯҳбаланд кардани шумо рафтан дар канали ино мешавад. ёрдам кардан ба ҷанг дигараш. дар канали ма боша, ма баръакс антиреклама нишон медиҳем. яъне ки онеро ки
аслиша шумо бинену ин фикра аз сартон дур кунед барои ҷанг рафтан. танҳо ту дар як ҳолате метавонӣ равӣ ки тира мисол дар кишвари худат аллоҳ нигаҳбон боша ки чунин корҳо нашава баъде ки шид ту зану фарзанди худа ҳифз мекунӣ. ту маҷбури зану фарзанди худа, волидайни худа, хонаи худа, кӯчаи худа, райони худа, шаҳри худа, кишвари худа ҳифз кунӣ. маҷбурӣ барои ин кор. лекин вақте ки ту дар муҳоҷират ба хотири кор меравӣ, чӣ тара маҷбур мекунад ки аз пушти як кишвари бегона, як кишвари бегонаи дигара зани не равӣ мири дар уҷа, яъне ки уҷа мурдан меравӣ. ман дар видеои пешина хубтар ин масъалаҳоро гап задам. дар ҳаққи ҳоҷи Комрон догӯ бошем бародаро. умр ҳамин қадар кӯтоҳе ҳастае ки тасаввур кардан наметонед шумо. ба ҳамин дараҷа кӯтоҳе ки тасаввур кардан наметонед. бисёр одамо хато фикр мекунанд ки хай мисол ба ҳисоби миёна 70 сол 90 сол ё ки набобим 100 сол умр дид. не бародаро, дар мо ҳам хеле гап ҳастае ки дар пеш як чойник меган чанд пиёла шикастае. як шахс 100 дарафт маънои ӯро надорад ки тарам 100 мере. ҳамеша омода бошен, ҳамеша рафторҳои хуб кунен, корҳои хуб кунен, кори хайр бисёр дошта бошен. интизор нашен ки хай намоз ма аз пага сар мекунам ё ин ки кори хайра аз моҳи дигар сар мекунам. метавонад ки моҳи дигар рух натиҳад. метавонад ки пагаҳ субҳ барои ту субҳ нашава. ин суханои ма барои оне нестае ки дили шумо аз дунё хунук шава. баръакс вақте ки шумо ҳақиқата қабул мекунен, чӣ гунае ки ҳаст, шумо дар афсона хоб намеравен. шумо дар ҳақиқат зиндагӣ мекунед. вақте ки шумо ҳақиқати ҳаёта мефаҳмед чӣ гуна аст, ҳар як қадами задагии шумо, ҳар як сухани гуфтагии шумо, ҳар як амалҳои шумо мантиқӣ мешава, аз рӯи ақл мешава. ҳамин қадар ҳаёта ҳақиқатша қабул карда тонистӣ, ҳамин қадар амалҳои амалҳое мешава ки ту баъди онҳо пушаймон намешавӣ. дар кадом амалҳо мо пушаймон намешем? амалҳои хубда. амалҳои бада дар кадом ҳолат намекунем? амалҳои бадӣ ки пушаймонкунандае. вақте фаҳмӣ ки марги ту дилхоҳ рӯз, дилхоҳ вақт метавонад ки рух бидиҳад. аллоҳ ҳамамона нигаҳбон боша, тамоми муҳоҷира, на танҳо муҳоҷир, тамоми мусалмонои рӯи дунёра. ва як бори дигар ҳоҷи Комрон раҳматира аллоҳ раҳмату мағфират кунад. бигзор ки хайру хубиёи кардагиш гуноҳоша пӯшона. гӯша пурнур агар ки шоистаи ҷаннат боша, бигзор ки аллоҳ ҷоша ҷаннат кунад. ва сабри ҷамил ба зану фарзанд ва волидайнаш. ҳамада хайр. аллоҳ нигаҳбонтон боша бародаро.